мисоли навбатӣ боз аз касрҳо чхеле ки деметавонед шак бо дигар класс дигар намуд дорад. Ин намуди суол вақте ки мебинед чхеле кор мекунед? чхеле ки мебинем каср ба поён дароз шуда истодааст. Барои ин мисолкунон фақат аз поён бояд сар мекунем. аввал ман инҷоро кор мекунам. Кори якуми ман ҳалли кори ҳамин аст. Яъне кори якуми ман мешавад. Биёед ин ҷамъро кор кунем. Якум кори ман як ҷамъи 1/3. чхеле ки мо медонем махраҷҳоро баробар мекунем. 3 мешавад. 3 ҷамъи 1/3 баробари 4/3 мешавад. Кори дуюми мо акнун ман дар инҷо 1/3 натиҷаи кори аввали ман, яъне 1/4/3. ман бояд ин корро иҷро кунам. Кори дуюми мо 1/3 биёнед менависам 4/3 аст. мо медонем вақте ки тақсим иҷро мекунем касри дуюм сурат ва махраҷа ҷош иваз мешавад. Ин ба зарб табдил меёбад. Ба якро мо 1/1 навишта метавонам барои фаҳм шудан. ин аст. Ин зарбро чӣ кор мекунем дар касрро? Сурат бо сурат, махраҷ бо махраҷ зарб мекунем ва ин ба 3/4 баробар мешавад. Яъне натиҷаи ҳамин мо ба 3/4 баробар шуд. акнун кори навбатии мо ҳамин махраҷро пурра кор кардан. Ин кори сеюми мо мешавад. Кори сеюми як тарҳи натиҷаи дуюми мо, яъне як минуси мо дар кори дуюм 3/4 ёфтем. инро бояд кор кунем. махраҷи умумӣ метиҳем. ин 4 мешавад. яъне 4 тарҳи 3/4 мешавад ва ба ин ба 1/4 баробар мешавад. акнун махраҷ ҳамин мураккаб махраҷи мо дар асл ба 1/4 баробар аст. кори навбатии мо акнун 1/3 мо чӣ дар кори 3 ёфта будем ҳамон мекунем. яъне кори чоруми мо дар асл 1/4. мо инака нависта метавонем 1/1/4 ва ин ба 1 зарби 4/1. чхеле ки гуфтем дар дуюм каср сурат ва махраҷ ҷойашон иваз мешавад. дар инҷо 1 навишта метавонем ва ин ба 4 баробар мешавад. яъне ҳамин каср ба 4 баробар шуд. кори охирони мо чхеле ки мо дидем дар аввал 1 буд. дар инҷо 1 ҷамъи ҳамаи ҳамин 4 кори мо ба 4 баробар шуд ва чхеле ки медонем 1 ҷамъи 4 ба 5 баробар мешавад.